салом дӯстон, дастаи ПСЖ барои дар ҳайат нигоҳ доштани Килиан Мбаппе кӯшишҳои худро идома медиҳад. Роҳбарияти дастаи шаҳри Париж дар талоши он ҳастанд ки бо футболбози 22-сола шартномаи нав имзо кунанд. Пӯшида нест ки директори варзишии парижиҳо чандин маротиба кӯшишҳои худро анҷом дод. Леонардо дар иртиботи ҳамешагӣ бо наздикону пайвандони Мбаппе мебошад. худи Мбаппе дар ақидааш устувор аст, ӯ мехоҳад аз Париж равад. Роҳбарони даста аз пойтахти Фаронса инро хуб медонанд ва ҳамаи роҳҳоро барои нигоҳ доштани ҳамлагари фаронсавӣ мавриди истифода қарор доданянд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, мо барои шумо заҳмат мекашем. Хуб мешуд агар шумо меҳнатҳои моро бо лайк ва обуна шудан дар канал дастгирӣ мекардед. Ҳазор раҳмат. Акнун дар ягон ҷо баъз ошинед, мо бошад сар мекунем. Одатан рӯзҳои ҷумъа футбол кам мешавад, аммо бо миннатдории Премер Лигаи Англия мо имрӯз метавонем рақобатҳои ҷолибро тамошо кунем. Арсенал бар зидди Астон Вилла. Шогирдони Артета ба боварӣ нестанд ва нигоҳ накарда бо оне ки дастаи лондонӣ дар майдони худ бозӣ мекунад, ман дар он ставкаи монам ки ҳардуи дастаҳо гол мезананд бо коэффисиенти 1.7. Нафароне ки футболро хуб мефаҳманд метавонанд аз хизматрасониҳои 1x истифода баранд, зеро дар он ҷо вақт коэффисиентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин барои нафарони нав дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. айни ҳол тавассути наздикони Килиан Мбаппе кӯшиш карда мешавад то ба фикру маънаи ӯ таъсир расонад. Агар Мбаппе ба гапи роҳбарони ПСЖ диққати камтар диҳад, ақидаи волидайн ва дӯстону пайвандонаш метавонад ба ояндаи ӯ таъсиргузор бошад. Леонардо пештар ҳам кӯшиш намуд то ба воситаи модари Мбаппе ба қарори ояндаи футболбози 22-сола дастдарозӣ кунад. Парижиҳо мехоҳанд қарордодеро ба Мбаппе пешниҳод кунанд ки якбора се ҷонибро қаноатманд кунад. Вале таври мо медонем аз се як ҷониб ҳамеша зид мебарояд ва табиист ки ҳар се тараф пеш аз ҳама барои зиёда кардани манфиатҳои худ амал хоҳанд кард. Гуфта мешавад ки парижиҳо ба Мбаппе маблағи ҳангуфтро пешниҳод карда ӯро чеҳраи марказии даста мекунанд. Ба ӯ кафолат дода мешавад ки пас аз як сол ба дастаи дилхоҳаш равад. Тавре медонем қарордоди феълии Мбаппе бо ПСЖ тобистони соли 2022 ба анҷом мерасад. айни ҳол парижиҳо мақсади бепул ҷавоб додани Мбапперо надоранд. Аз ин рӯ роҳбарияти ПСЖ бояд қарордоди нав бо ҳамлагар ба имзо расонад. Вале ки кафолат дода метавонад ки ПСЖ ба ваъдааш вафо мекунад ва пас аз имзои шартномаи нав Мбапперо иҷозаи рафтан медиҳанд. Дар сурати имзои қарордоди нав ҳуҷумкунанда боз метавонад ба доми ПСЖ афтода орзуи бозӣ дар Реал Мадрид дар сатҳи хобу хаёл боқӣ монад. Ва аммо чунон менамояд ки Килиан аллаке нақшаҳои худро кашида дар дафтар сабт кардааст то ягон ҷузъиёти онро фаромӯш накунад. ин бача 22 сол дорад, ӯ дар формаи беҳтарини варзишӣ қарор дорад. чаро ӯ бояд дар қафаси тиллоии Париж нишинад? барои чӣ ҳунари худро дар чемпионати шашуми Аврупо қурбони моли қорун кунад? ӯ бояд ба чемпионати қавитар гузарад то дар қатори беҳтарин бозигарони таърихи футбол номашро навишта кунад. боварӣ нест ки Мбаппе танҳо легендаи ПСЖ шуда мехоҳад ӯ халос. фаромӯш намекунем ки шурӯъ аз моҳи январ ҳамлагари 22-сола метавонад бо дастаҳои дигар гуфтушунидро оғоз кунад. чун офтоб дар рӯзи равшан маълум аст ки Реал талабгори асосии Мбаппе ба ҳисоб меравад. суоле ба миён меояд ки он ҷо дар Париж кӯдакон қарор мебароянд ё ки роҳбарони даста 24 соат мастанд. агар онҳо нахоҳанд ки Мбапперо бепул аз даст диҳанд, пас чаро тобистон аз 200 миллиони пешниҳодкардаи Реал даст кашиданд? ҳамин ҳолатро Леонардо ва дигарон чӣ гуна мефаҳмонанд? дар Париж мегӯянд ки Мбапперо чеҳраи марказии даста мекунанд. аҷиб, агар ӯро бо нархи 200 миллион доллар нафрӯхта бошанд, пас чеҳраи меҳварии ПСЖ кист? Месси бепул омада ё ки Неймар ки бо сабаби газидани мурча ба майдон ворид намешавад? хулоси гап, Мбаппе хуб дарк мекунад ки ӯ сатҳи ПСЖ ва Лигаи Яки Фаронсаро гузаштааст, лекин парижиҳо кӯшишҳои худро барои нигоҳ доштани ҳуҷумкунандаи фаронсавӣ идома медиҳанд. Банучи ва Келини аз рафтани Роналдо хурсанданд. Дифогари дастаи Ювентус Леонардо Банучи дар бораи усули бозии биянканерҳо пас аз рафтани Криштиану Роналдо ибрози андеша кард. ӯ фикру мулозиҳаҳояшро баъд аз бозии даври сеюми гурӯҳи Лигаи Чемпионҳо бар муқобили Зенит баён кард. ин бозии душвор буд. ҳар боре ки Зенит тӯбро аз даст медод, бозингаронаш дарҳол тамоми мавқеҳои холиро пур мекарданд. мо боз хоҳиши ғалаба дорем ва барои пирӯзӣ омодаем ҷонамонро фидо кунем. фикр мекунам ин аз ҳама муҳим мебошад.
ба назари ман айни ҳол мо бисёртар ба бозии даставӣ таваҷҷӯҳ дорем ва ҳамчун даста бозиамон пеш рафтааст. Чанд муддат пеш мо ин хислатро аз даст додем, чунки дар ҳаят чемпионе мисли Роналдо доштем. Ҳамаи мо барои муваффақияти Криштиану талош мекардем. Мо фикр мекардем ки ӯ тақдири ҳамаи бозиҳоро ҳал карда метавонад. Имсол мо дар худ фидокориро руш додем ки барои ғалаба хеле муҳим мебошад, гуфт дифоъгари итолиёвӣ. Яъне Бануччи ҳам иқрор мешавад ки будани ҳамлагари португалӣ на ба нафъи Юве, балки ба зарари даста буд. ӯ рӯшод гуфта наметавонад ки барои натиҷаҳои даста Роналдо гунаҳгор аст. Ҳамчун дипломати ҳақиқӣ бо гапҳои мулоим ишора намуд ки набудани Криштиану барои Ювентус беҳтар аст. Ҳар бозингари тим хуб пай мебарад ки Криштиану бар ин бомбардир дар дохили ҷаримагоҳи рақиб нест. Дар баробари ин ҳимоятгари дигари Юве Ҷорҷо Келини рӯи рост бепардаи хушсуханӣ ишора кард ки Роналдо бояд барвақттар мерафт. Криштиану 28 август аз даст рафт. Агар ӯ пештар ба чунин қарор меомад, ба нафъи кор мешуд. Агар Роналдо 1 август моро тар мекард, даста ҳамон вақти бештари омодашавӣ барои чемпионат медошт ва мо чунин оғози бадро шоҳид намешудем. Ба Роналдо лозим буд то дастаеро пайдо кунад ки барои комёбиҳои ӯ бозӣ кунад. Дар зарфи 3 соли дар Юве будани Роналдо ман эҳсос кардам ки даста бояд барои ӯ бозӣ кунад. Роналдо ба ин сатҳ расидааст, ишора намуд Келини. Ювентус дар 4 бозиам акнун ғалаба ба даст меорад ва дар ин дидорҳо бианканироҳо ягон гол ба дарвозаашон сар надоданд. Ҳама ин бозиҳо бо натиҷаи 1-0 ба анҷом расиданд. Мутахассисон чунин ҷараён гирифтани бозиҳоро бо баргаштани Ювентуси қаблии Макси Аллегри нисбат медиҳанд. Лекин аз пушти Роналдо ғайбат кардани бозингарони Ювентус амали хуб нест. Мардак мебуданд. Ҳамон вақт ҳине ки ҳамлагари португалӣ дар даста буд, ҳамин суханони худро мегуфтанд. Маблағе ки Эрлинг Холланд дар дастои ояндааш кор кардан мехоҳад маълум шуд. Тибқи хабарҳо намояндаҳои ҳамлагари норвегӣ дастои талабгори Холландро ҳушдор карданд ки ӯ мехоҳад дар як сол на кам аз 30 миллион фунт стерлинг кор кунад. Ин бозингарро дастои мисли Челси, Реал, Бавария ва Манчестер Юнайтед ба сафи худ ҷалб кардани ҳастанд. Дар охири мавсими ҷорӣ дар қарордоди Холланд банде ба амалшавӣ оғоз мекунад ки тибқи он тамом пулиаш 75 миллионро дар бар хоҳад гирифт. Гуфта мешавад ки бо сабаби иштирок доштани тарафи сеюм маблағи трансфери футболбози норвегӣ хеле зиёд хоҳад буд. Аз як ҷиҳат Холланд бо голҳо ва бозиҳои ҷолибаш собит мекунад ки ояндаи неку дурахшон дошта метавонад. Аммо аз тарафи дигар ки кафолат дода метавонад ки дар чемпионати мисли Премер-лигаи Англия ӯ муваффақ мешавад. Онҷо дифоъгарон ҳатто ба тӯб расидан намегузоранд, куҷо бо тӯб давиданд. Холланд маблағро хеле барвақт дар мадди аввал гузошт. Дар чунин сину сол футболбозони бузург танҳо дар бораи натиҷаҳои варзишӣ андеша мекарданд. Роналдо ва Месси дар солҳои беҳтарини худ чунин миқдор маблағ талаб намекарданд, дар ҳоле ки ҳар дуи дар якҷоягӣ 10 тӯби тиллоӣ доштанд. Ғуломдорӣ барои Дони Ван де Бек идома дорад. Бозингари нидерландӣ дар Манчестер Юнайтед маҳорату малакаи худро танҳо дар тамринҳо нишон медиҳад. Сулшер ба ин футболбоз умуман имкони бозӣ намедиҳад. Дар мавсими ҷории Премер-лигаи Англия Дони танҳо 6 дақиқа бар зидди Ньюкасл бозӣ карду халос. Инсайдери машҳур Фабрицио Романо хабар медиҳад ки нимҳиматгари 24-сола бо эҳтимоли зиёд дар авзанаи зимистонаи трансферӣ аз сафи манчестериҳо меравад. Тобистони гузашта Дони метавонист ба дастаи дигари Премер-лигаи Англия гузарад ва аммо баъдан худи Сулшер ишора кард ки ба бозии нимҳимоятгар ниёз дорад. Тавре вақт нишон дод мутахассиси норвегӣ ба Дони ҷо пайдо карда наметавонад. Баргаштани ӯ ба Аякс эҳтимоли кам дорад. Гуфта мешавад ки Ван де Бек метавонад дар Англия монад ва ба дастаҳои миёнаҳол гузарад. Эвертон дар равзанаи навбатӣ метавонад кӯшиши дигарбора бурдани бозингарро ба Ливерпул кунад. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментарий ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.